Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза комментҳои нависагиро бародару мо мехонем, баҳри шумо пешкаш мекунем. Иншоалло шумо ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳамун лайки бо бигира биҷақед. Дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписатсия кунед ва чӣ фикре доред дар комментария бинависед. Иншоалло мо пешкаши шумо мекунем ва раҳмати калон ба ҳамун тоғои Маҳмад Ёқуб Сафаров, Маҳмад Ёқуб, ки моро хеле дастгирӣ кард. Раҳмати калон тоғоиҷон, худо нигаҳбонат бошад. мо сар мекунем комментҳо. Меҳроҷ нависагии бародаро: салом бародар, барои видеоҳот раҳмат. Opel Caravan простоя ба навор бигӣ илтимос. Хоб акаҷон, иншоалло мо кӯшиш мекунем, туғри мекунем, ин видеоро пешкаш мо мекунем. Суҳроб нависта: салом алайкум ака, ҳаму рувошона сиёмка кун одамора яке мешиносем. Акаҷоно наметунем рувоша сиёмка ка, чунки розӣ намешаванд. Ба як ҳоли зор ба худо мо зорашо мекунем, яхелша ки биём мақсад говорто камера кунем. Барои бародарои тоҷики мақсад нархи навора мефаҳманд, ягу хелиш намемонад. Мақсади хела одамаш мемонад, ягу хелгаш мегӯяд бирам як камера. Намемонад. мо Муродулло: саломат бошӣ бародар, фақат ба пеш Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Раҳмати калон акай Мурод. Акай Муродулло, ҳазор раҳмати калон, худо нигаҳбонат бошад. Хуршед: класс як мужик ҷитидан. Раҳмати калон барои классат бародарҷон, раҳмат. Салом бародар, нархи мотоблок ва жотка барои гандуму ришка дарава кӯнакро ба навор мегирифтӣ? Раҳмат. Иншоаллоҳ ба навор мегирем бародарҷон, ҳамин шумо ҷудат кунед, мо пешкаши мо чизе маххултона иншоалло мекунем. Фақат шумо ҳамун дастгирии шумо, ҳамун лайк мондан видеоро падириса кан. Тамом бародаро. Сайнемо навистааст: салом бародар, ҳар ҳафта мешава шанбе молбозори Бағара бозора сиёмка кун. Раҳмат бародар. Акрост дига барои Бағара рафтам, ӯ хеле раҳи дурай. Ори ами оилакамо мо бигирем, кӯми худо насиб кунад, мо таримо письмо сох саломат биёя, мо письморо бигирем, баъд иншоалло усинора ба навор мегирем. Рустам: ин 1000 лайк. Раҳмати калон акай Рустам, раҳмат. Муборакшо: салом алайкум бародар, бозори Қумсангира интизорем. Хоб акаҷон, иншоалло интизор шавем, мо мерем ба навор мегирем, пешкаши мо мекунем. Салом аз номи бачаҳои Вахш. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ, бачаҳои Вахш, ҳазор раҳмат ако. Умар: ассалому алайкум бародар, ҳаму латоки майда ёки турбаи 600-и аз 20 барои охирҷаи гов сиёмка кун ака, пешакӣ, раҳмат. Хоб акаҷон, иншоалло мем рӯзи бозор мерем, ай Хӯросон мепирсем, бозори Хӯросон мерем, иншоалло мепирсем. Ахмад: бародар, ғуноҷинои 1.5 солара пурс. Ғуноҷинои 1.5 солара рӯзи пайшанбе мешава акаҷон, ҳами 2 рӯз баъд иншоалло мешава. Бародар, бозори Қумсангина ғуноҷинора сиёмка кун бозора. Хоб бозори Қумсангина мегӯяд, мақсади гапш ки бозори Қумсангина рафтӣ, ғуноҷинора сиёмка кун. Хоб акаҷон, ҷудат ки иншоалло мекунем. Саид: салом бародар. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ ака. Бо Саид нависагӣ: салом бародар, моли майдара сиёмка ку ака, среднира, мақсад среднира, баҳоша 6-7 моҳаша, илтимос худо барори коратия. Раҳмати калон акай Саидҷон, раҳмати калон. Ҳоҷӣ нависта: салом алайкум, нархи тракторора мепартофтӣ хуб мешед. Нархи тракторора бисёр бародаро хоҳиш карданд, иншоалло мо пешкаш мекунем. Галексия навистааст: бозори Лески район бира аст бозор ҳаст.
беҳад аспҳо бисёранд. Раҳмати калон барои совети додагид. Иншоалло мо мерем. 09 Зафар, класс сата. Раҳмати калон акаҷон. Ҳазор раҳмат барои классат. Салом бародар, дуо кунед границаҳо кушода шаванд, дигар ҳамаш садай. Иншоалло хуй мешаванд акаҷон. Бо хости Алло ҳамаш хуб мешавад. Дима нависаст бародаро. Боши брат. Раҳмати калон акаҷон. Раҳмат. Равшан акаҷон бо уялӣ мерафтед сиёмка кунӣ биравед ай пешакӣ раҳмат. Хоб акаҷон мо ҳамин рӯзҳои бозор иншоалло бекор бошем. Ҳар рӯзи бозор рафтаистем. Ина д бозор шид рӯзи мақсад рӯзи бозор д бозор шид мо рафта сиёмка кардаистем ку бародар. Умед салом алейк тахта ва шифр ва турба оҳанира река ҳоҷи шарифа видео кунед. Мо лайк фаромӯш намекунем. Ҳама вақт ба пеш мо интизор ҳастем. Боши брат. Шери нар мо ғариб бачаҳо ай вахш. Бародаро хайди дея чӣ хел таъриф мена. Раҳмати калон. Иншоалло мо мерем ба навор мегирем. Парлу нака. Фақат шумо ҳам дуогӯи мо бошед. Мо баҳри шумо мерем пешкаш мекунем. Камера мекунем пешкаш мекунем. Музаффар ҳе додар мардем некихта ай гуфтара бира миласете ба навор гир видео кун. Майли акаҷон охирам боша ки мо камера мекунем. Набоша ки бахшиш наметунем. Охирам мошин ки набоша онтаре мошин камера карда намешавад ку. Аскар салом брат. Сози тенҷӣ чӣ ҳол дорӣ? Ва алайкум ассалом акай Аскар. Алҳамдулилла хубем гаштем ба даму дуои шумо. Суҳроб халқ ба пеш шумо ҳам фаромӯш накунед ки якта хичай мо ғарибо 7000 подписчик. Рост мегӯй акаҷон. Акай Суҳроб ҳазор раҳмат рост мегӯй. 7000 подписчик алҳамдулилла шидагия. Хай мо як ҳастем. Ами ай дисмо меомадагира ба ҳаққи шумо ка ҳастем. Ами чиледа шумо мақулай мо баҳри шумо акаҳо рафта камера ка мақсад сиёмка карда парфта ҳастем. Юсуф ака болбозори Қумсангина ами мақсад мега ки говои Қумсангина бира камера ки говои ширдора. Хоб акаҷон иншоалло мерем камера мекунем. Абдужалил салом братан. Гап нест барат ҳоҷи шариф да тахта дарвозаи калона ба навор бигӣ. Хоб акаҷон. Фақат шумо иҷозат кунед иншоалло мерем. Суҳроб Сафаров салом алейкум. Сози тенҷӣ шишаи тирезаҳои пластика квадрат чапарз бародар чанд бори кор ҳоли ютуб сумета фақат ба пеш ба ҳаққи ғарибо дуо кун мо бачаҳои вахш. Ва алайкум ассалом бачаҳои вахш. Иншоалло ҳама вақт лубой ка дуогӯи ғарибо ай бародаро. Я мутоқане иншоалло ҳама дуогӯи ғарибо ҳаст. Бародарҷон да ҳами падари ма дуо куне беморай ҳаматонда раҳмат. Парвардигор шифош диҳад бародарҷон. Афзал хай ҳамаш аз ҷониби Аллоҳ иншоалло шифо меёбад. Гулмурод саломат бошед бародар. Раҳмати калон ака. Акай Гулмурод ҳазор раҳмат. Имомалӣ салом алейкум брат. Молбозори уялӣ сиёмка кун. Хоб акаҷон ҳар ҳафта иншоалло мо ба навор гирифтаистем. Садриддин тахтара медидӣ пеши ягон одами хубра ки нархи аниқша мегуфт. Хоб акай Садриддин. Мо иншоалло ҳаракат мекунем ки пеши ягон одами бирем ки хуб мақсад нархи навора хушо бифаҳмем. Саломат боши қори. Ҳазор раҳмат акаҷон. Салом бародар. Нархи краска крайта сиёмка кун. Мега мақсад нархи краскара ва нархи каравота камера кун. Ҳамиҷа як видео парфтагием краска ва каравота ва хай бо пешкаш мо иншоалло як видеои нав мекунем. Ака Зикрулло ака боши саломат.
ҳазор раҳмат акаҷон, саломат бош модани азам нависагии бародаро. Офарин бародари азиз, ҳамеша зинда бошӣ. Акай азам ҳазор раҳмати калон, худо нигаҳбонад. Раҳмат. Салом алайкум бародар, гап нест. ва алайкум ассалом ва раҳматулло бародар, шумодам раҳмати калон. Акмал нависагии бародаро. Салом алайкум, зинда бошӣ бародар, раҳмати калон акаҷон, ҳазор раҳмат. Давлатзода ба 25,000 гова синёша нишон надодӣ ку, ёд бигӣ ика. Хоб акаҷон, хай бахшиш, рости гап саросима шудем, чӣ хеле ки нишон надодем. Дафъаи оянда иншоалло нишон метиҳам. Умар, мошаалло, раҳмати калон акай Умар. Ҳамаи видео баҳри шумои бародаро. Мо ҳамиқа меҳнат менем, заҳмат мекашем баҳри шумое, ки шумо ҳами ғарибо тамошо кунед, роҳат кунед. Фирӯз, ҳамира нархоша менавистӣ, бо хуб мешид. Бародарҷон, ягу таиш ки мақсад нархоша наменависем, рости гап камакак вақт надорем, барои ҳамин хотир ҳамин дарро монтаж мекунем, мемонем. Кай ки мақсад вақти мо хуб боша, мо ғишрезем, вақтҳо ҳамҷо мерем, ғишт мерезем, хоб меканем, дар деҳқония мекунем. Рӯзе ки вақт дошта бошем бародаро, хай мақсад мекунемаш. Нархоша менависем дар рӯи экран. Шаҳбоз, гап нест, кам пурс ширша. Бародар, бисёр вақт мо пурсидагием ку широша, мақсад чанқа шир дорад, чӣ хеле нест, пурсидаисем. Хай бо мепурсем бародар, бе ташвиш. Садердин Курбонов, ай наре, раҳмати калон акай Садердин, барои таърифот ҳазор раҳмат. Шаҳбоз, заргӯшу дига сиёмка накун. Хоб бародар, ҳамин маъқул ту набоша, дар комментария бинависӣ ки маъқул нест ки камера накунем. Мо ҳамун чиза дига камера наменем. Ҳама мо камера кунем, чизе камера кунем, ин баҳри шумо ки шумо тамошо кунед, роҳат кунед. На форату бародаро, мо камера намекунем заргӯш. Ҳеҷ гапе не. Саид, ака ҳамун тракторои засноя кай мешава, ай ҳоҷи Шариф, МТЗ 8082 дар корай. Рӯзи бозор ака уялӣ мерам, ин бозори бозори дига мерам, камера мекунам тракторон. 8082. Хоб ака. Ҳусейн, ака мурғои бисёр камера кун, мақсад мега ки мурғои бисёр камера кун. Майли акаҷон, ҳамин мурғ гапа хуб камера кунӣ, дар калаи мо любойча камера мекунем, мепартоем. Мурғои буровер мода 50 лозимай. Мора чи кори мара зан 50 дона бар ҳакта хай метем. Акаи Рустам, раҳмати калон дар мо, ҳамин шумо лайк мемонед, ҳамун ҳаққай ба мора. ҳам лайк мемонед, комментария хуб менависед, ҳамин ба мора ҳаққай, раҳмати калон. Мо мерем хайр номроша мегирем, чанди дар кортвай, мақсад занг бизанед, хуту биёям барам ту. Садердин Иброгимзода, салом алайкум админ, дар ҳамин молбозори ҳоҷи Шариф гусалаҳои семетал ҳаст ё не? Алайкум басалом ака, ҳамин қай ки мо, акай Садердин, ҳамин қай ки мо сиёмка кардаисем, рости гап ягонта семетал дирмадагӣ нест. Чӣ ҷои дуруғ? Ягонта дирмадагӣ нест. Нестак дар инҷо. Давлатдиёр Мирзоев, бозору нархи мекна одамо чандш кардан, бугӯ бозор чандш кард мега. Хоб акаҷон, хай бахшиш акай Давлатдиёр, бахшиш, ҳамин чӣ хатогӣ дорем, ҳатман дар комментария бинависед, ки мо ҳамин хатогиҳомо бифаҳмем, мақсад бо ҳамун гапҳоро чӣ хел бигем, мақсад бо нагем, ҳамун гапҳое ки хато кардагием дига нагем. Ассалому алайкум бачаҳо, як савол, ҳамин дакани мокиён дар як сол чанд бор тухм кӯрок мешавад, чандта тухм метиҳад? Ҷавоб диҳед, одамони медонистагӣ. Акаҷон, рости гап намедонам, хай калимати ҳасте дар ҳамин комментарияш ҷавоб диҳед, ки чандта як сол дар чанд бор кӯрок мешавад, чандта тухм мекунад, ҳамиёро ҷавоб диҳам, бародар шуморо ҷуда дорад. Оятулло, салом брат, гусалаҳои семетал камера кун, чанд
чанд суман мақсад. Бародар ку ҳам бинависе ки дар кадом бозораи мақсад мо бирем сиёмка кунем, дар ин Ҳоҷи Шариф, дар Вахш, Кушониён, дар Хиросон уялӣ дар ин ҷо нестак симетал. Рӯсалои симетал нест ростига. Оятулло бират говои ширдор симетала камера кун. Бо гуфтаистам акай Оятулло нестак дар ин бозорое ки мо мерам сиёмка мекунем симетал ростига нестак. Намедонам охир дар ин ҷо намедонам. Ӯ дар ки ҷое ки шумо дар маъқулаи мақсад дар ки ҷо ҳастак амуро дар комментария бинависед, мо бирем сиёмка кунем, пешкаш мекунем. Ҳаким саломат, салом, обод бошӣ бародар. Ва алайкум басалом акай Ҳаким, раҳмати калон. Ҷуманазар раҳмат ба видео. Саломат бошӣ акаҷон, раҳмати калон. Назар раҳмати калон ба видео. Шумо дам раҳмат акаҷон ки дар ҳамун лайка мемонед ва комментария хуб менависед. Шумо дам раҳмат. Ин ҳамаш ба дастгирии шумо. Салом алайкум брат. Дарвозаҳои хора навор кун, партоб дарвозаҳоро бародар. Рӯзи бозор мо уялӣ мерем ку пирсем, агар ки мақсади гап монанд камера мекунем. Тахтабозора, дарвоза, чизе дар маъқулаи шумо пирсидаги дар комментария, мо ҳар як комментарияи шуморо мехонем, мақсада мебинем. Чизе дар шумо маъқулай, мо мерем ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. Абдулмутолиб мошоалло беҳтарин видео. Худованд аз шумо розӣ бошад. Гӯспанди саваку намедонам чӣ нависа, савакул бигӣ. И савакулш чӣ хеле гӯспанд бошам, якум бора бародаро мефаҳмам. Хай мерам ҳам бародароро мегӯям ки мақсад чӣ хеле гӯспанда ки мо камера кунем. Салом брат, бозори Ваҳдат равед, гӯсфанд камера кунед. Хоб акаҷон, иншоалло мерем ба қарибӣ. Садрдин Саидов брат, салому алайкум. Ҳамин нархи тахтаҳоро мақсад сиёмка мекардед, пешакӣ раҳмат. Хоб акаҷон, иншоалло мо мерем ба навор мегирем. Кам акак дигар ҷудат медем.